Зафира Б, соли барориш 2007. Намуди берунаи мошин, дӯстони азиз. Ана ҳуҷҷатош яксолина, то моҳи ноябри 2021. Ҳам оинаҳои сиёҳшичаш, ҳам санҷиши техникиш то моҳи ноябри 2021. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, оиначаҳош электроника, коробкаш механика. Инҷа центр замок дорад, CD плеер дорад, пробегаш 290 ҳазор километр пробег. Мана ин ҳолати салони мошин. Мана ин ҳолати салони қафои мошин, дӯстони азиз. Мотор 1.8 Ecotec, сӯзишвориш газ, бензин. Газаш Евро 4. Расходаш 10 та газки 100 километр мегардад, дӯстони азиз. Нархи мошин 50 ҳазор сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 891 98 88. Зафира Б, соли барориш 2006, дӯстони азиз. Ман ин намуди берунаи мошин, чӣ хеле ки дида истодаед. Ҳуҷҷатош то моҳи ноябри 2021. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон чор электропакет, оиначаҳои пешаш электроника, дӯстони азиз. Ва инҷа монитор дорад, CD плеер дорад, коробкаш автомат. Пробегаш 229 ҳазор километр пробег. Ман ин ҳолати салони мошин. Ман ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.8, сӯзишвориш газ, бензин. Газаш Евро 4. Расходаш 10 та газ киди 90 километр мегардад. Берун аз шаҳр боз зиёдтар, дӯстони азиз. Ман ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 60 ҳазор сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 778 00 34. Opel Zafira, соли барориш 2005. Ҳуҷҷатош яксолина мебошад. Ман ин намуди берунаи мошин. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон чор электропакет, коробкаш механика, инҷа CD плеер дорад, пробегаш 224 ҳазор километр пробег. Кондиционераш кор мекунад? Кондиционерош кор мекунад, дӯстони азиз. Боз инҷанда мониторам ҳаст. Ва ин ҳолати салони қафои мошин, чӣ хеле ки дида истодаед. Мотор 1.8 Ecotec, сӯзишвориш газ, бензин. Газаш Евро 4. Расходаш 10 та газ киди 100 километр мегардад. Ва ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 75 ҳазор сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 886 16 61. Opel Zafira, соли барориш 2002. Комплектатсияш сотка мебошад. Ман ин намуди берунаи мошин, дӯстони азиз. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон чор электропакет, Коробкаш автомат, инҷа CD-плеер дорад. Пробегаш 194 ҳазор километр пробег. Пробегош оригинал. Ин ҳолати салони мошин. Ин ҳолати салони қафои мошин, дӯстони азиз, мана. Мотор 2.2 Ecotec, сӯзишвориш газ, бензин. Расход чӣ қадар? Газ 70 мегардад. Расходаш 10 та газки 70 километр мегардад. Ва ин чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 50 ҳазор сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 98 592 09 08. Opel Zafira, соли барориш 2000. Комплектатсияш комфорт мебошад. Ман ин намуди берунаи мошин, дӯстони азиз. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир барои шумо аз дохили салон маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, коробкаш механика ва инҷа CD-плеер дорад. Пробегаш 199 ҳазор километр пробег. Пробегош оригинал, дӯстони азиз. Ман ин ҳолати салони мошин. Ман ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.8 Ecotec, сӯзишвориш газ, бензин. Расходаш 10 та газкиди 80 километр мегардад. Берун аз шаҳр боз зиёдтар, дӯстони азиз. Ва ин ҳолати мотори мошин, мана. Нархи мошин 53 ҳазор сомон, боз савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 858 09 77. Hyundai Avante, соли барориш 2011. Мошин вагон мебошад. Намуди берунаи мошин. Намуд аз қафои мошин, дӯстони азиз. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон чор электропакет, центр замок, ойначош электроника, коробкаш автомат. Инҷа монитор дорад, CD-плеер дорад, сиденьяҳои пеш обогрев, ҳама наворотош ҳаст. Калиташ старт-стоп мебошад. Пробегаш пробег маълум не, ҳозир мефаҳмем. Ин ҳолати салони мошин, сиденьяҳош кожаный. Ин ҳолати салони қафои мошин. Сиденьяҳои қафошам обогрев сидений, дӯстони азиз. 64. Пробегаш 164 ҳазор километр пробег. Мотор 1.6 CDI мебошад. Сӯзишвориш бензин. Расходаш 7 литр ва 100 километр мегардад, дӯстони азиз. Ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 90 ҳазор сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 629 79 34.